Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азизи гиромиқадр, ин амол дар чӣ омада қарор гирифтем? Дар ҳавлини ҳазрати пайғамбар Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ина мебинем, инҷа чия қавми Қурайшид мегӯянд. Қурайшидо Аллоҳи бузург беҳтарин маконе ки дар ҳамаи рӯи дунё амнаш гуфтаги Аллоҳи бузург. Ина ин макона, ина забор шаида чанд қабуланда забор, беҳтарин макон, ҳама ҷои амнай. Ва бародари, як чизи дигар оз ба шумо нишон медиҳем, иншоаллоҳ. Ин хонае ки мебинем, ин хонаи зар, ин хонаи Расули Аллоҳ, Расули Аллоҳ Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ина бародаро, ина ми хонаша инҷа, ина ҳозир мо дар ҳавлӣ мешем, иншоаллоҳ, оз насиб кунад, дар ҳавлинаш чӣ мекунем, камтар дроз мекашем, бефарагимо меброя, иншоаллоҳ, дуо мекунем, ҳаво мехезем, мерем пайи кору бор. Боқӣ монда Аллоҳи бузург ҳамата нигаҳбон бошад. Салому алайкум, бародаро. Инаво ини Марва ҳай, инаи синаш Сафо, инҷа Сафо ҳай, ина Марва, Марва, ина Сафо. Ини деволе ки мебинем, заборе ки гуфтем, ини забори қурайшито аст. Сура нозила, бисмиллаҳи раҳмони раҳим, илафи қурайш мегӯяд. Ини ини барои ини қавмтаги ҳама ҷои амнтарин дар рӯи дунё ай. Ина ини хитоб мехӯрем, авлодои ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ай. Она уҷа хонаи Расули Аллоҳ ай. Она, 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 ана анаму хона, анаму хонаи пайғамбари Худо ай. Хайр, шахту фаҳмид, ана меҷа ина ҳамин макон. Хуш ба ҳоли инсонҳое ки